ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад бо гузоришҳо одди ҷиноятҳои содиршуда ва дигар самтҳои фаъолияти милитсияи суғд манзури шумост. Гуфтаему боз такрор мегӯем ки оқибати ҷинояткорӣ ё умуман қонуншиканӣ нороҳатию беобрӯист. имрӯз дар барнома тамошо кунед. куштор дар ҳолати масӣ, муноқишаи ду ҳамқадаҳ ба марг анҷомид. дар Хуҷанд дуздони корозмударо дастгир карданд. дуздии чиптаҳои лотарея ва пули нақд. ғоратгарон ҷазо гирифтанд. гузориш аз мурофиаи судӣ. чорабиниҳои милитсия дар самти пешгирии шабгардии ноболиғон. садама бо ҳалокати 6 нафар дар шоҳрои душанбеи Хуҷанд Чаноқ. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. пеш аз шарҳу тавзеҳи гузоришҳои барнома аз номи худ ва ҳамкасбонам якояки шумо тамошобинони азизро бо пойдортарин ҷашни ҷаҳонӣ, ҷашне ки рамзи покиву озодагист, ҷашни ниёгони мову шумо Наврӯзи хуҷастапай табрик менамоям. роҳбарият ва ҳайати шахсии милитсияи суғд тамоми мардуми ҳавзаи Наврӯзро таҳният гуфта хушрӯзии онҳоро хоҳон аст. Наврӯз муборак. ба тафсилоти гузоришҳо таваҷҷӯҳ кунед. ҷасади марди 35-соларо бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт намуданд. хабар медиҳад милитсияи Истиқлол. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ шахсияти ҷасад муайян ва гумонбари ҷиноят боздошт шудааст. гузориши аввалини барнома дар ин хусус маълумот медиҳад. санаи 9 март баъди гирифтани ахборот дар хусуси бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт гардидани ҷасади шаҳрванд Воскребенцев Ринат Юрьевич, соли таваллудаш 1985, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Истиқлол дар суруғаи кӯчаи Камоли Хуҷандӣ, ҳавлии рақами 51 ҳамин шаҳр, мақомоти милитсия ва прокуратура гиреҳи ҷиноятро кушода шахсияти гумонбарро муайян намуданд. ин ҳавлии истиқоматӣ ба шаҳрванд Абдуаҳадов Анвар Муминҷонович, соли таваллудаш 1970 тааллуқ дошта, дар ҷинояти мазкур худи ӯ ба ҳайси гумонбари асосӣ боздошт шудааст. тибқи маълумотҳои оперативию тафтишотӣ ҷабрдида ва гумонбар робитаи дӯстӣ доштанд. аниқтараш майли майнӯшӣ онҳоро ба ҳам овардааст. санаи 7 март зимни бо ҳам будан мастӣ аз меъёр зиёд байни онҳо муноқишаро ба вуҷуд меорад ки оқибат ба марги Ринат Юрьевич анҷомид. муноқиша карданамонро медонаму халос. чӣ гуна рух додани ҳодисаро аз сабабе ки маст будам дар ёд надорам. аломатҳои марги маҷбурӣ ба мисли осеби пӯшидаи қафаси сина, шикасти қабурғаҳо аз тарафи росту чап, захмшавии қисми миёни шушҳо ва хунравии шадиди дарунӣ боиси марг гаштааст, омадааст дар хулосаи ташхиси суди тиббӣ. ба ғайр аз истифодаи қувваи ҷисмонӣ, ҳамчунин дар ҷинояти мазкур аз олоти тезу буранда истифода шудааст. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва ҷамъоварии далелҳои эътимодноки тасдиқкунандаи гуноҳ, гумонбари ҷиноят боздошт ва аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ахиран ба кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд муяссар гардид ки дуздони корозмударо дастгир кунанд. ду ҷавони 24-сола сокинони шаҳри Бохтари вилояти Хатлон дар ҳудуди шаҳрҳои Хуҷанд ва Бӯстон ба дуздии маблағи дар дохили нақлиётҳо гузоштаи шаҳрвандон машғул буданд ки ғофилгир шуданд. ба иттилои тафтишот дуздиҳо шабона содир шуда, ҳар ду гумонбари ҷиноят пештар барои дуздӣ аз 2 то 4 маротиба суд шуданд. кормандони оперативии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд дар натиҷаи фаъолияти натиҷабахши оперативӣ ҳаракатҳои иттифоқи сегонаи дуздони ҳарҷогардро бепарда сохт ки аз вилояти Хатлон ба минтақаи суғд омада ба дуздӣ аз дохили нақлиёт машғул буданд. ду нафар гумонбари ҷиноят Ибату Фирдавс Саидҷаъфарович ва Негмату Фирӯз Раҷабович ки ҳарду пештар гузаштаи ҷиноятӣ доранд, соли таваллудашон 1996, зода ва истиқоматкунандагони шаҳри Бохтар дастгир шуда, шарики дигари онҳоро милитсия ҷустуҷӯ дорад. چند مرتبه سوز شدیم؟ بله باشه. چه خیلی بودن ساعتی و پشت؟ 144. мақомоти милитсия айни ҳол 10 дуздӣ ва 16 сӯиқасди дуздӣ маҷмуан 26 лаҳзаи ҷиноятро ба ин иттифоқи сегона нисбат медиҳад ки дар ҳудуди шаҳрҳои Хуҷанд ва Бӯстон содир шуданд.
айни ҳол дар суроғаи шаҳри хуҷанд маҳаллаи 12 бо гумонбаршудагон Иботу Фирдавс ва Нигмату Фирӯз барои ҳаракати тафтишотӣ гузарондани ҳаракати тафтишотӣ санҷишӣ нишон дод дар ҷои ҳодиса гузаронда истодаем. Номбурдагон дар вақти нишондод доданашон муайян карда шуд ки дар ҳудуди шаҳри хуҷанд 7 лаҳзаи ҷинояти дуздиро содир карданд. Тарзи усули содир кардани ҷинояти дуздӣ аз тарафи Иботу Фирдавс ва Нигмату Фирӯз ин бо воситаи як адад мурваттоб оинаи дари қафои автомошинаро зада шикаста аз дохилаш бошад маблағҳои пулӣ ва молу ашёҳои қиматбоҳро тасарруф мекарданд. усули дуздиҳо шикастани оинаи нақлиёт ва аз дохили он дарёфту тасарруфи танҳо пули нақд аст. дар хуҷанд даст доштани гумонбарон дар 2 дуздӣ бо тасарруфи 12 000 сомонӣ ва 5 суиқасди дуздӣ, дар шаҳри Бӯстон бошад 8 дуздӣ бо дарёфти 6808 сомонӣ аз дохили нақлиёт ва 11 суиқасди дуздӣ ба қайд гирифта шудааст ки ҳамаи ҷиноятҳо шабона давомидаҳаи аввали моҳи март содир шуданд. вақти ҳамин кор дар Фирӯз кофтагӣ буд, ман дар пеши мошин будам, я ҳамраҳмон тарафи улави дом буд. Шумо чӣ кор мекардед ин вақт? ман нигоҳ мекардам, нами дома нигоҳ карда саргуми дома нигоҳ доштум ки ягон кас дига наидид. автомошинаҳои тамғаи Opel ва Mercedes объекти ин силсила дуздиҳост. дар шаҳри Хуҷанд хатсайри дуздиҳо ҳудуди баландошёнаҳои маҳаллаҳои 12 ва 13-ро фаро гирифта, дар шаҳри Бӯстон нақлиёти дар саҳни биноҳои истиқомати гузоштаи сокинони маҳаллаи Нав, кӯчаҳои Рудакӣ, Сулҳ, Баротова ва Ҷавонӣ ҳадаф қарор гирифтааст. аз рӯи далелҳои ошкор гардида бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва нисбати Фирдавс Ибатов ва Фирӯз Нигматов чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. дуздии 10 000 сомонӣ пули нақд ва 1427 чиптаҳои бурдноки лотои калони тоҷикӣ бо арзиши 9543 сомонӣ ҳолати ҷиноятиест ки мақомоти милитсияи шаҳри Гулистон ба ҷавони 25 сола сокини ноҳияи Ашт нисбат медиҳад. ҷинояти мазкур дар ҳудуди шаҳраки Адрасмон содир шудааст. мақомоти милитсияи шаҳри Гулистон ҳаракатҳои ба ҷомеа хафноки гумонбари ҷинояти дуздӣ ҷавони 25 сола Каримов Орзуқул Бердиқулович зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Дулонаи ноҳияи Аштро ошкор намуд. гумонбаршуда дар ҳудуди шаҳраки Адрасмон санаи 6 март аз дохили сабукрави тамғаи Опели соҳибкор Умед Рӯзибоев, ки дар назди бинои истиқоматиаш воқеъ дар суроғаи кӯчаи Рудакии шаҳраки Адрасмон беназорат меистод, як адад ҷуздонро тасарруф кардааст ки дар он моликияти ҷабрдида 10 000 сомонӣ пули нақд ва 1427 чиптаҳои бурдноки лотои калони тоҷикӣ 9543 сомонӣ арзиш дошта нигаҳдорӣ мешуд. ман аз 2016 сол боз чипти лотереи суперлото мефурӯшам. дар даруни мошинам дар хотирам рорамам ба хонам дронос тақрибан соатҳои 8:30 шаб, саҳарӣ соатҳои 6:30 саҳарӣ келинам хабар метиҳад ки кӯча рефтам мусур паттон шуда мебинад ки мошини ойнаки мошин шикастагӣ. гумонбаршуда ҷиноятро дар танҳоӣ ва шабона содир менамояд. шикастани оинаи паҳлӯ имконияти дохили нақлиёт гардиданро фароҳам овардааст. гумонбаршуда Каримов ба ҷарбдидаи ҷиноят шиносоӣ дошта аз бозингар ё истифодабарандагони лотарее аст ки бо мақсади ба даст овардани маблағи пулӣ ба содир намудани дуздӣ иқдом намудааст. من پیش ماشین و آدم بازی میکردم من میدونستم که پیش دور ماشینش اندر لاتوهاش سمکاش کتی میشتاد. милитсия бо ошкор намудани дуздӣ қисме аз далелҳои шайъ аз ҷумла 1000 сомонӣ пули нақд ва лотареяҳои тасарруфшударо рӯёнидааст ки ҳаракатҳои ҷиноятии гумонбаршударо тасдиқ мекунад. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. бо мақсади пешгирӣ аз ҳолати шабгардӣ ва оварагардии ноболиғон ки метавонад ба каҷрафтории онҳо мусоидат намояд, масъулини хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров реди шабона гузарониданд. чорабинии мазкур камбудиҳо дар самти риоя нагаштани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро ошкор намуд. масъулини самти кор бо ноболиғони милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар доираи талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд дар ҳудуди шаҳраки Ғафуров ҷамоатҳои деҳоти Исфисор, Хистеварс ва Зарзамини ноҳия чорабинии ҳуқуқӣ ки маъмулан онро ред мегӯянд гузарониданд.
дар рейди шабона таваҷҷӯҳи асосӣ ба ташрифи ноболиғон ба марказҳои бозиҳои компютерӣ, интернет-кафе ва дигар бозиҳои саргармкунанда ва шабгардӣ равона гардид. нобаста аз оне ки чунин санҷишҳо мунтазам гузаронида мешаванд, боз бемасъулиятии 10 нафар волидайни дар тарбияи фарзанд бепарво ошкор гардид ки аз ҷониби милитсия нисбаташон бо моддаи 90 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шуд. барои ҳамин як бозӣ чанд пул хароҷот мекунед? 3 сомон. ҳар рӯз? Не ҳар рӯз, не ҳар зонт ҳансфо. Мебиём футбол боз мекунем, мебиём. шумо хонандаи кадом мактаб? 35. 35 ноҳияи бобоҷон ғафуров? аз ҳама бештар риоя нагаштани муқаррароти қонуни миллӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти хистеварз ба мушоҳида расид. 7 ноболиғ хонандагони мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 5, 34 ва 40 ҳамин ҷамоатро милитсия дар бевақтии шаб машғули бозиҳои хусусияти зӯроварӣ дошта дарёфт. дар натиҷаи гузарониндани амалиёти рейди шабона аз тарафи кормандони хадамоти пешгиру вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонон ноҳиб бобоҷон ғафуров 4 хонандагони мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 35 ноҳиб бобоҷон ғафуров ва 1 нафар ки баъди хатми синфи 9 мактаб мебошад муайян карда шуд. 3 ноболиғи дигар ки волидонашон ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб гардиданд, муҳассилини мактабҳои 18 ва 84 шаҳраки ғафуров мебошанд. ҳамчунин нисбати соҳибкор аз ҷамоати деҳоти хистеварз барои ба ноболиғ додани иҷозати воридшавӣ ба маркази бозиҳои компютерӣ бо моддаи 464 иловаи 1 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. бо назардошти он ки аз назорати волидайн дур мондани фарзандон омили воқеӣ ба амалҳои ношоиста ва кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ даст задани ноболиғон мебошад, хадамоти пешгирии ҳуқуқи вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд чунин рейдҳоро минбаъд низ баргузор хоҳад кард. мавзӯи дигар, таъини ҷазо барои ҷинояти содир намуда марҳилаи мурофиавие маҳсуб меёбад ки гунаҳгорӣ ё бегуноҳии шахс исбот мешавад. дар суди шаҳри Хуҷанд мурофиаи судӣ аз рӯи парвандаи ғоратгарӣ бо айбдории 2 нафар ки яке аз онҳо бори панҷум аст ки суд мешавад баргузор гашт. дар рафти мурофиа гуноҳи судшавандаҳо исбот ва ҷазои ҳабсӣ нисбаташон татбиқ гардид. дар суди шаҳри Хуҷанд мурофиаи судӣ вобаста ба ҷинояти суиқасди ғоратгарӣ бо айбдории 2 нафар шаҳрвандон Рустамов Рауф Узоқович соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Яхтани ноҳияи Деваштич ки солҳои гуногун 4 маротиба барои содир намудани ҷиноятҳои ғоратгарӣ, дуздӣ, таҳдид нисбати кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ё хизматчиёни ҳарбӣ ва вайрон намудани дахлнопазирии манзил суд шудааст ва Парпиев Ғолибҷон Толибҷонович соли таваллудаш 1993 сокини ҷамоати деҳоти Деҳқонободи ноҳияи Ҳисор ҷараён гирифта гунаҳкории судшавандаҳо ба пуррагӣ тасдиқ ёфт. ҷинояти мазкур дар ҳудуди бозори Панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст ки судшавандаҳо дар ҳолати мастӣ ба содир намудани он иқдом карданд. 2 нафар судшаванда ки шуғли доимӣ надоранд, тахминан соати 23:30 санаи 20 январ ба сокини 43-солаи ноҳияи Зафаробод Нуралӣ Ҷумъаназаров дар афтода бо истифодаи зӯроварӣ баъди лату кӯб 120 сомони пули нақд ва 2 адад телефони мобилияшро тасарруф карданд ки бо изи гарм аз ҷониби хатсайри патрулии хадамоти посбони пайраҳдории милитсия дар болои ҷиноят дастгир мешаванд. судия маводҳои тафтиши пешакиро ҳамаҷониба баррасӣ намуда бо санҷидани далелҳо дар ҷараёни музокираи судӣ ҳолатҳои сабуккунанда ва вазнекунандаи кирдори судшавандаҳоро ба инобат гирифта ҳукми ниҳоии худро баровард. Ба Рустамов Равҷон Узоқович ба моддаи 32 қисми 348 қисми 3 банди г кодекси ҷаҷои Тоҳистон ҷазои маъмул сохтан азозӣ ба муддати 9 сол бо адаи ҷазо калони истори дорои низомаш сахт таъин карда шавад. Парпиев Ғолибҷон Толибҷонович ба моддаи 32 қисми 348 қисми 2 бандҳои бг кодекси ҷаҷои Тоҳистон гунаҳкор дониста шавад ва Парпиев Ғолибҷон Толибҷонович ба моддаи 32 қисми 348 қисми 2 бандҳои бг кодекси ҷаҷои Тоҳистон ҷазои маъмул сохтан азозӣ ба муддати 6 сол бо адаи ҷазо калони истори дорои низомаш пурзур таъин карда шавад. як ҷиноят бо муҳлатҳои гуногуни маҳрум шудан аз озодӣ ба яке 9 сол дар калони низомаш сахт ва ба дуюми 6 сол бо адои ҷазо дар калони низомаш пурзур. чунин фарқият дар таъини ҷазо аз он хотир аст ки Рауф Рустамов гузаштаи доғдоркунандаи ҷиноятӣ дошта бори панҷум аст ки суд мешавад. ҳамшарики вай Ғолибҷон Парпиев бошад бори аввал ҷиноят содир намудааст. агар 10 шабонарӯз аз болои ҳукми бароварда судшавандаҳо шикояти кассатсионӣ наоранд, санади судӣ эълон гардида қувваи қонунӣ пайдо мекунад.
бозрасии давлатии автомобилӣ аз ба қайдгирӣ боз як садамаи маргбор дар шоҳрои душанбе хуҷанд чаноқ хабар медиҳад. ҳодисаи роҳунақлиётӣ дар километри 196 шоҳро ҳудуди ноҳияи шаҳристон санаи 17 март ба вуқӯъ пайваста боиси марги 6 нафар гашт. ин садама натиҷаи бархурди сабукрави тамғаи Opel Zafira бо нақлиёти боркаш мебошад. давоми наздик 3 моҳи сипаришудаи соли равон садамае ки санаи 17 март дар шоҳрои душанбе хуҷанд чаноқ рух дод бо оқибати фоҷиавии худ яъне марги 6 нафар ва ҷароҳатбардории 2 нафар аз сергмаргтарин ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ дар минтақаи суғд маҳсуб меёбад. таври бозрасии давлатии автомобилӣ иттилоъ медиҳад, ронандаи кирокаши воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira Маҳмадризо Иброҳимов соли таваллудаш 1974 сокини ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Душанбе ба самти шаҳри Хуҷанд дар километри 191 шоҳрои Душанбе Хуҷанд-Чаноқ дар ҳудуди ноҳияи шаҳристон аз сабаби ду қоидавайронкунӣ, баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муқаррар кардашуда ва баромадан ба муқобили самти ҳаракати роҳ ба воситаи нақлиёти боркаши тамғаи DAF таҳти идораи ронанда Меҳрубон Бозоров соли таваллудаш 1984 сокини шаҳри Бохтар ки аз самти шаҳри Истарафшан ба самти шаҳри Душанбе бо роҳи худ ҳаракат менамуд, рӯ ба рӯ бархӯрда ба фалокати роҳу нақлиётӣ дучор шудааст. бар асари садамаи мазкур худи ронандаи сабукрав Маҳмадризо Иброҳимов ва 5 нафар мусофиронаш Икромҷон Раҳимови 42 сола сокини шаҳри Исфара, Гулсинои Садуллоева 44 сола сокини ноҳияи Ҷабор Расулов, Маҳмадсаид Файзови 42 сола сокини шаҳри Ваҳдат, Абдуғафур Иргашви 21 сола сокини ноҳияи Ҷабор Расулов, Фаррух Назарови 21 сола сокини ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон бо бардошти ҷароҳату осебҳои гуногуни ба ҳаёту саломати хавфнок дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. инчунин 2 нафар мусофирони дигари воситаи нақлиёти мазкур бо гирифтани ҷароҳатҳои ҷисмонӣ дар беморхонаи марказии ноҳияи шаҳристон бистарӣ шуданд. садамаи дигар бо оқибати марг ин пахши пиёдагард аст ки дар ҳудуди ноҳияи Ҷабор Расулов ба вуқӯъ пайваст. санаи 16 март тахминан соати 21:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira Туйчиев Исломбек соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷабор Расулов ҳангоми ҳаракат тавассути кӯчаи марказии шаҳраки Меҳрободи ноҳия бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард сокини маҳаллиро ки бо канори рости роҳ ҳаракат мекард пахш намудааст. натиҷаи ин ҳодисаи роҳунақлиётӣ ба марги пиёдагард дар роҳ ба беморхона анҷомид. мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо манзури наворҳо аз ҷои ҳодиса ба ҳар нафаре ки нақлиётро идора карданӣ мешавад, новобаста аз доштани малака ва таҷрибаи хуби ронандагӣ барои рӯбарӯ нашудан ба чунин ҳодисаҳои ғайриинтизор дар баробари риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракати роҳ бо диққатӣ ва эҳтиёткориро тавсия медиҳад. бахшида ба иди байналмилалии Наврӯз вохӯрии роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Деваштич бо сарбозони қисми ҳарбии 0214 сарриёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ баргузор гашт. дар ин чорабинӣ ҳамчунин хонандагони синфҳои болоии мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳамин ноҳия иштирок доштанд. дар ҷамъомад дар боби ватандорию хештаншиносӣ, ҷалби ҷавонон ба сафи артиш ва иди аҷдодиямон Наврӯз суҳбат намуда барои сарбозон маҳфили идона ташкил карда шуд. бо мақсади иҷроиши дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ дар самти таъсиргузорӣ ба маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, аз ҷумла ҷавонону наврасон, вохӯрии сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Деваштич, полковники милитсия Раҷаб Алӣ Эмомзода ва собиқадорони мақомот бо сарбозону афсарони қисми ҳарбии 0214 сарриёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ баргузор гашт. ҷиҳати иштирок дар чорабинии мазкур ҳамчунин хонандагон аз мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳраки Ғончӣ ҷалб гардиданд, то ин ки ба шароити хизмат ва тартибу талаботи муқарраршудаи хизмати аскарӣ шинос шаванд. мулоқоти озоду ошкоро чун дар рӯзҳои таҷлил аз Наврӯзи хуҷасапай рост омад, фазои тарбиявӣ ва фарҳангӣ дошт. мавзӯъҳои ватандӯстиву хештаншиносӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ, донистани таъриху адабиёт, дастовардҳои Тоҷикистони соҳибистиқлол ва паҳлӯҳои гуногуни ҳаёту фаъолияти ҷавонон зимни суҳбат баррасӣ гардид. сардори милитсияи ноҳия ва собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ ҷавононро ба иҷрои амалҳои шоиста ҳидоят карда, таъкид доштанд ки онҳо ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳи роҳбари олии кишвар ва ҳукумати Тоҷикистон қарор доранд.
имрӯзҳо барои ҷавонон дар сатҳи давлатӣ имтиёзу дастгириҳои зиёд пешбинӣ гардида, муносибтарин шароит фароҳам оварда шудааст. Дар идомаи ҷамъомад сарбозон вобаста ба шарту шароити хизмат ба меҳмонон маълумот доданд. Аз тарафи хонандагон бошад, барномаи адабӣ, қироати панду андарс, шеъру таронаҳои пурмазмун аз адабиёти муосиру классик ва сурудҳо дар васфи модар, ватан, наврӯз, дӯстӣ манзур карда шуд. ҳамзамон сарбозон низ маҳорати шеърхонии худро намоиш доданд. дар хотима барои болидахотирии сарбозон барномаи консертӣ ташкил карда шуд. дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 шаҳри Хуҷанд баҳри гиромидошти хотираи иштирокчии сохти конститутсионӣ сержанти милитсия Давлатов Алиҷон Аюбович, ки ин боргоҳи таълимӣ ба номи ӯ гузошта шудааст, бо иштироки доираи васеи хонандагону омӯзгорон, ҳамкасбону пайвандон маҳфили ёдбуд ва дарси кушоди тарғибкунандаи ватандӯстӣ баргузор гардид. чорабинии мазкур бо ташаббуси шӯрои собиқадорони раёсати вазорат корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо роҳбарияти мактаби рақами 10, ки Алиҷон Давлатов собиқ хаткунандаи ҳамин мактаб аст, ташкил карда шуд. агар ин родмарди ватан дар қайди ҳаёт мебуд, 19 март 50 сола мешуд. дар ҷамъ омад оиди сарнавишти кӯтоҳу ибратбахш ва хислату рафтори барқарорсозандаи сохти конститутсионӣ Алиҷон Давлатов ҳамкасбону дӯстон ба хонандагон маълумот доданд. яке агар бобати тарбиятдидагӣ ва хислатҳои ҳамидаи ӯ сухан мекард, дуюми ҷасорат ва хислатҳои мардонагии ӯро ситоиш менамуд. мафсуф 19 марти соли 1970 дар шаҳри Хуҷанд дар оилаи хизматчии давлатӣ таваллуд шуда, баъди адои хизмати ҳарбӣ фаъолияти хизматиашро соли 1992 дар сафи мақомоти корҳои дохилӣ батальони махсус оид ба муҳофизати иншоотҳои махсусан муҳими раёсати корҳои дохилии вилояти Ленинобод оғоз намуда, 21 феврали соли 1993 ба ноҳияи ғарб ба сафари хизматӣ фиристода мешавад. мусаллам аст, ки дар он давру замон ноҳияи ғарб маркази даргириҳои ҷанги шаҳрвандӣ ва ноамнтарин минтақа дар Тоҷикистон буд. Алиҷон Давлатов дар якҷоягӣ бо ҳамяроқонаш барои барқарорсозии сохти конститутсионӣ дар амалиётҳои ҷангӣ иштирок намуда, зимни ҳамин гуна як муҳорибаи шадид бо нерӯҳои мухолиф дар деҳаи Навобод қаҳрамонона ба ҳалокат мерасад. طوری که ما معلومات داریم علیجان دولتوف یکی از برقرارکنندگان ساخت کنستیتوسیونی می باشد و راه خودش را برای وطن نیثار کرده است، جان خودش را. برای همین ما نام مکتب ما به نام علیجان دولتوف این مرد شجاع گذاشته شده است. ما خوانندگان این مکتب باید از جسارت علیجان دولتوف دیده باید کار و پیکاری آن را دوام دهیم. дар маҳфили ёдбуд оиди зиндагиномаи ибратбахш ва ҷонисории сержанти милитсия барои ояндаи дурахшони Тоҷикистон тарғиб шуда бо тасвирҳои электронӣ намоиш дода шуд. ҳамчунин хонандагони муассиса шеъру таронаҳои дорои мазмуни ватанпарварӣ ва панду андарсҳои ахлоқиро қироат намуда, саҳнаҳои тарбиявиро намоиш доданд. баргузории чорабинии мазкур дар баробари арҷгузорӣ ва эҳтиром ба фарзандони шуҷоъи ватан зиндагардонии номи онҳост. ҳафтаи равон бо ташаббуси сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов ба муносибати Иди Наврӯз барои ҷалби ҳарчи бештари ҳайати шахсӣ ба варзиш, байни ҳайати шахсии шуъбаву хадамотҳои раёсат мусобиқаи дастави футбол оғоз гардид. мусобиқа таи як ҳафта идома хоҳад ёфт. аз ҷараёни баргузории мусобиқа гузориши навбатӣ омода шудааст. иқдоми навбатии роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз, ин ташкили мусобиқаи дастави футбол барои дарёфти ҷоми сардори мақомоти корҳои дохилӣ вилоят мебошад, ки метавонад дар самти ҷалби ҳайати шахсӣ ба варзиш ва обутоби ҷисмонии онҳо мусоидат намояд. мусобиқаи мазкур байни дастаҳои шуъбаву хадамотҳои дастгоҳи марказии раёсат ҷараён хоҳад гирифт. дар маросими кушодашавии мусобиқа муовини сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, полковники милитсия Ҷамшед Зубайрзода иштироку суханронӣ мақсади баргузории чорабинии варзиширо шарҳ дод. ҷалби кормандон ба намудҳои гуногуни варзишро омили авҷдиҳандаи нерӯ, пояндагии саломатӣ ва пешбурди тарзи ҳаёти солим арзёбӣ намуда, таъкид дошт, ки варзиш дар реҷаи кории мақомоти корҳои дохилӣ мавқеи хос дорад. бозии дастаҳои хадамоти пешгирии хубвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонон ва шуъбаи тафтишотии раёсат оғозбахши мусобиқа гардид, ки ба пиррӯзии дастаи хадамот бо ҳисоби бузурги 8-1 хотима ёфт.
дар мусобиқаи мазкур дар ду зергурӯҳ 14 даста ҷиҳати иштирок номнавис шуданд. Мусобиқа аз рӯи реҷаи системаи даврӣ ҷараён хоҳад гирифт ва дастаҳои беҳтарин ба давраҳои баъдӣ роҳ меёбанд. тавре таъкид гардид, ишғолкунандагони се зинаи ифтихорӣ соҳиби ҷоми мусобиқа ва медалу тӯҳфа хоҳанд шуд. бар замми ин маҳорати футболбозон дар алоҳидагӣ қадршиносӣ мешавад, ки дар гузоришҳои баъдӣ иттилоъ хоҳем дод. ин буд он хабару гузоришҳое ки то ин дам ба дасти мо расид. дар интиҳо бори дигар таъкид менамоем, ки ҳамеша кору пайкори худро дар доираи қонун амалӣ созед. то дидори навбатӣ, тансиҳату хонаобод бошед. хайр.